Бардор азиз, нарх навои витрина раҳмиядам метен ҳозир барое ки нарх навои витрина уҷар ки қимат нарх пешнашай қимат не нарх пешнаш мондаги ҳай ва ҳозир боша нарх навои телефонро иваз кардем ҳозир бегаи рӯзда ва худо хоҳад ҳозир нарх навои нава шумо якчо фаҳмида метавонед. Мисол медроин дарем телеграм, ин ҳозир ман телефони худам хат нишонтон метиҳам. Ин телеграм медроин, так медроин ҷои поистонда телеграмда ҷои поистонда менависен Real фон, ина реал нависен худаш реал фон якка мебара ята реал. Авя мебара ята реал фон. Таб реал фон мезанед да болош. Ина бардор азиз, имҷа нигоҳ кун қисмати болош нарх нома нависонагай. Ин закрепит ширагай нарх нома да болош дер мекен. Прайси ҳамаи телефонҳо, нархҳои ҳамаи телефон мебарад шумода. Ва ина бошад Redmi, нигоҳ кун бардор азиз. Redmi уже алка буромад. Нархи телефон пример инҷа да бад ини телефон 9990, 9490 бад. Инҷа да боше дар Telegram бошад 8500 рубл. Мисол 1000 рубл арзон, 500 рубл арзонтар, 1000 рубл арзонтар мешавад. Баъзе телефон 1500 рубл арзон дар Telegram. Мисол бардоре ки через Telegram занг мезанам ва худшон медонанд ки уже раскар дар куҷо арзонтарай. Мисол ба ин хотир бардоро мо через Telegram чи хабар наве ки якум ода мешавад дар Telegram мепартем. Ба ин хотир дуромада обуна шида монед дар Telegram канали мо. Ва ина ёкнен Redmi AD Plus 5990 рубл. Ин хе телефонча Redmi AD Plus, Redmi A3 ҳастан бардоре, свети кабуд, свети сиёҳ, свети сабз ва 128 тага дорад ва нархи иш бошад дар магазини мо 6990 рубл, 8500 рубл ина чиқар гесен дар Telegram. Ва иҷа бу бардоре Redmi 12 гуфтум тона Redmi 12 мисол 8500 рубл, 10500 рубл, Redmi 12 ёкне бардоре 12990 рубл дар Telegram нархи иваз кардем уже 12490 яъне ки 500 рубл арзон кардем. Ва ини светои кабутиш аст, свети сиёҳш аст, свети силвериш аст. Ина бардоре азиз 14490 рубл 256 тагаш ва Note 12 ҳастан инҷа бо Redmi 13S ҳастай. Redmi 13S бардоре азиз чиқар гидесен 11990 рубл ва дар инҷа бошад дар магазин бошад нархи телефон 12500 рубл. Ин нархи пешнаш яъне ки 500 рубл ирам анзор шунед. Ва Redmi 256 тагаш 14490 рубл буд ва нархи Telegram қати мисол нархи иваз кардем уже 13990 рубл. Барои харидорӣ кардан метавонед ки рақамҳое ки дар рӯи экрани дестем муроҷиат кунед. Албатта ҳатман агар касе шумо ҷавоб метиҳад дар Telegram обуна шудан аётон набурад Realfon Moskva. ҳама вақт ба фоидаи шумо ба телефони оригинал ба фурӯш аст. Хоб, ин телефони хидмат ест шо. Ин фурӯши нест. Ва ҷа Redmi Note 12 аст 14500 рубл. ҳоли ҳамун нархи дастрас барои ҳамара. Note 13 омадагай бардор азиз. Redmi Note 13, Note 13 Pro, Note 13 Pro Plus. ҳар се телефоне ки нав буромад ҳар сеш дар наличӣ ҳаст ва нархи телефонҳо бошад дар магазини мо Note 13 17990 рубл, Note 13 8 ба 125 рубл, Note 13 8 ба 256 19990 рубл, Note 13 Pro 25500 ва 512 ГБ 29490 рубл. Note 13 Pro Plus бошад 36000 рубл ва Note 13 Pro 512 ГБ 40000 рубл будаст. И нархномаи телефонои Redmi буд. Ва дига моделҳоам дар ҷаст Poco ҳаст, Realme ҳаст, Honor ҳаст, Tecno Spark ҳаст, Infinix ҳаст, бо боло да якумда Samsung. Хоб бардорез нархи навои ҳамаи телефонҳоро мисол дар Telegram мепартем чи хабари наве ки мебиёд, чи телефони нав, чи аксессуари наве мебиёд, мо аввал дар Telegram канал мепартем. Так что Telegram дуромада обуна шида монед. Realfon Moskva, Realfon ина бардорез тарзи нависаш Realfon ёки мисол ба штрих-кодам метавонед ки бидурен тамошош кунед Realfon. Ва ёки через описани ҳар як видеои мо мисол на видео паштагем видеои мо медроина ин видео болош да ябор мисол ина ёки ешо ина поён да ешоай бола ми ешо ябор зер кин агар якан Telegram канал мо мебурад десен Telegram канал дар поёни ҳар як видео дар описани ҳастай. Ина бола ми Telegram канал ябор зер мекини прямо шуморо мебарад дар Telegram ҳамроҳтон мекина ина всё открыто. Хоб ина Telegram Tecno Spark 20 Pro Plus омад. Ина 18490 рубл буд. Мондаги будем. Хоб ина даже дайҷа мошинкорам нархошон ҳаст. Ҳамаш инҷа па мепартем бошин. Мошинкор нашабин 1990 рубл. Барои муроҷиатон ин рақамда муроҷиат мекунед. Так что бемалол метавонед ки обуна шавед. Ина поштам рафт расид. Хоб доставкам албатта ина поштаора уже равон кардем. Доставкам тавассути Почта Россия ба ҳама шаҳрҳо равон мекунем. Бемалол муроҷиат кардантон мумкин аст. Бардоре ки дар дигар шаҳрҳо қарор доред, ина поштаотонро мисол тайёр мекунем, равон мекунем. баъд шумо мехел чиқар ки дестен ина ми поштаи бардоре ки уже алкай рафта расидааст. ина алкай
Шарипов Рамазон ака почта расида, рафта получать када метонӣ уже. Иҷа посылка Южный Сахалин расидааст, уже Мушинка расидааст, А54 Раҳдай, так иҷа Омск Раҳдай. Ини поштае ки уже бардор получат кардагаан, ин қадар почта. Ҳар як бардари мо раҳмат ба ҳар якта ино ки мисол бовар карданд, ай раҳи дур истода заказ мекунанд. Иншоалло ба бовариашон масад хиёнат намекунем. иншоалло ба дили пир равон мекунем. Ва агар ки шумо ҳам заказ кардан хоҳем, метавонед ки бемалол заказ кардан гиред. Магазини Realfon ҳам вақт дар хизмати шумо ва телефонҳои нав омадаги ҳозир худохоҳад видео ирам муҷоҳака дар канал бояд бошад. Метавонед бидроин тамошо кунед. На телефонҳои нав ҳамаашо обзор карда нишон додам шумода ва метавонед ки бемалол муроҷиат кардан гиред. Ин магазини Realfon. Магазин ина авиакасаи мо, авиакасаи Real Avia. Метавонед ки ҳамин рақамода барои авиакаса, барои билет муроҷиат кардан гиред. Авиакасир ҳам вақт дар хизмати шумо.